Дар соли нав қиссаҳо бисёр, ҳар рӯза як қисса меша. Баъди соли нав мардак ҳама хе мастай ки дар пошина места. Бала чӣ хел кунем и баъди соли нав, чӣ хел хона бидроем и занака чӣ хел. Навор сохта шудагай бо дастгирии сайти 1xb. Дар инҷа коэффисиентҳои зиёд ва бонусҳои гуногуна меёвем, ки ссылкаш дар комментария. Ҳамчунин, агар бо промокоди ёвонӣ шумо регистратсия кунед, барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. Дар соли нав қиссаҳо бисёр, ҳар рӯза як қисса меша. Баъди соли нав мардак ҳама хе мастай ки дар пошина места. Бала чӣ хел кунем и баъди соли нав, чӣ хел хона бидроем и занака чӣ хел уговорить кунем. Омадай пушти дар шиштай, уйла кадай, уйла кадай, гуфтай: «Шит, ҳамин либосҳоро мерорум, ти каш макунам, ҳамин яқат мепартома, тори диван хез макунам». Дару ҳуй макун, либосҳоро мекашам, хез макуна тори диван. Ихел мемона занака, ихел мемона, тамоми приёмҳоро макуна, мехеза, давони як сигарет мекаша, оста оста сини вана мера, дари вана намеха ҳуй мекуна, занаш есо дигай. Мега: «Кие диванда хов?» Мега: «Оче, ту чӣ доду вовайлон накади?» Гуфтай: «Меқати пирхири шӯи ту вообще успеть накадум гаузданда». Ҳаводорони Шермаҳмадҷон, ба ҳаматон як бори дигам соли 2020 20 муборак. Як қиссаи навбатӣ пешниҳоди шумо мекунем. Мардак саҳади 3-и шавда задагӣ афгорбод, анамахе калла дав хӯрда хона медуроя. Занашанамахе мехеза: «Э, худозаде, ту день рождения мерам гуфтӣ, 3 сутка шид наёмадӣ, бо омадӣ дар ин аҳвол, бӯи урус кадаси, худо бехабар, ма туро хона намемонам бидуроӣ». Мардакам як калдав махара, гуфтаем: «Занак, махаша, хона ниёмадам, ма гитар домадам».